дар дораи истиқбол аз соли ҷадид дар маҷмӯаи варзишии академияи футболи Ювентуси шаҳри Душанбе фестивали футбол таҳти шиори футбол барои ҳама барои кӯдакони бемории синдроми Дауна дошта баргузор гардид. Дар ин чорабинӣ ки бо ибтикори Лигаи футболи кӯдакон ва наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон роҳандозӣ шуд, бештар аз 100 нафар иштирок намуданд. Сараввал бо иштирокчиён зери садои мусиқии дилошӯб ҳаракатҳои гуногуни варзишӣ иҷро карда шуданд ва дар идома ба ҳар як иштирокчӣ туп дода шуд, ҳар кадом машғули бозӣ гардиданд. Лигаи футболи кӯдакон наврасон ҳамасола якчанд фестивалҳоро баргузор менамояд аз қабили барои нафарони кӯдакону наврасони имконияташон маҳдуд ва инчунин дигар фестивалҳое ки барои кӯдакон ва наврасон мо ҳамасола тибқи нақшаи кори мо дар тамоми манотиқи кишвар баргузор менамоем ва бештари кӯдакон ва наврасонро мо ба чунин фестивалҳо ҷалб мекунем. кӯдакони дорои имконияташон маҳдуд низ қисми ҷудонашавандаи ҷомеа будак. Бо ҷалб ба чунин чорабинҳо дилиашон ва зиндагӣ гарм мешавад. ҳамгироии ашхоси имконияташон маҳдуд ба ҳаёти ҷомеа шарти муҳими ҳифзи манфиатҳои маъюбон ва таъмини иштироки онҳо барои саҳмгузорӣ дар рушди устувори давлатҳо мебошад. дар ин замина ҷалби маъюбон ба ҳаёти ҷомеа ва дастгирию ғамхории нисбати онҳо ба манфиати тамоми халқҳо ва давлатҳо аз ҷумла кишвари азизи мо мебошад. дар кишвари мо низ ҳамасола рӯзи 3 декабр ҳамчун рӯзи байналмилалии маъюбон таҷлил мегардад. ҳадаф аз таҷлили рӯзи байналмилалии маъюбон дар Тоҷикистон ҷалби таваҷҷуҳи аҳли ҷомеа, мақомоту муассиса, идораҳо ва сохторҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ба мушкилоти маъюбон, ҳамчунин ҳифзи иҷтимоии маъюбон ва муҳайё намудани шароити муносиб барои ин категория ниёзмандон мебошад. дар анҷом аз ҷониби дастандоркорони чорабинӣ ба иштирокчиён тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд, ки хотири эшон боз ҳам болидатар гардид. Сегодня Федерация футбола Таджикистана организовала нам чудесный праздник. Все дети такие довольные, все ушли с подарочками. Спасибо вам огромное. Мы благодарим администрацию, мы благодарим всех тренеров, мы благодарим всех, кто участвовал на сегодняшней нашем мероприятии. Спасибо вам огромное за организацию такого чудесного праздника. Вы каждому ребенку создали сегодня улыбки, счастья. И мы желаем вам счастливого Нового года и всего хорошего, и удачи вам во всем. Спасибо вам огромное.